дирӯз дар қатар рӯзи медиавии Нурулло Алиев баргузор шуд. ӯ плакати расми муҳорибаи худро имзо кард. ин як аломати бузург аст ки мо ба ин воқеаи муҳим хеле наздик шудаем. муҳорибаи Алиев рӯзи 22 ноябр дар турнири UFC Fight Night 265 дар қатар баргузор мешавад. рақиби ӯ ҷанговари хатарнок аз Англия Шакум Рок мебошад. ӯ таҷрибаи хуб дорад ва бисёриҳо интизоранд ки ҷанг хеле пуршиддат мешавад. эфири ин турнирро аз телеграм-канали мо меёбед ки силкаашро дар комментария гузоштаем. ҳама якҷоя Нуруллоро дастгирӣ мекунем. Нурулло ба пеш. салому алейкум дӯстони ММА, ба канали мо хуш омадед ва мо беҳтарин ва тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон мекунем. Так, здесь у нас заказ одного клиента. Это у нас Челси в двух разных исполнениях. Первая модель из черной кожи натуральной, на черной подошве, кожаная подкладка коричневая внутри. И вторая модель на флисовом утеплителе из темно-синей замши на белой подошве. Арман Сарукян ки ин ҳафта дар UFC Fight Night бо Дэн Хукер ҷанг мекунад, гуфт ки ҳеҷ гуна душманӣ ё проблема бо рақибаш надорад. гарчанде дар интернет ҳар ду тараф чанд маротиба суханҳои сахт гуфтанд. Арман мегӯяд ки ин танҳо қисми промоушен аст. ӯ гуфт агар бо Хукер ё Илия Топурия рӯбарӯ шавад, салом медиҳад, даст медиҳад ва ором суҳбат мекунад. ин ҳафта ҷанги Арман Сарукян ва Дэн Хукер яке аз муҳимтарин ҷангҳои шаб мешавад. дар ҳамин турнир бародари Илия Александр Топурия низ ҷанг мекунад ва Илия ба ӯ секундан тим мекунад. ҳамчунин дар қатар Пэдди Пимблет низ омода аст то ҳамдастаҳои худ Лью Райли ва Шакум Рокро дастгирӣ кунад ки дар UFC дебют мекунанд. дар турнири UFC 322 ки дар шаҳри Нью-Йорк баргузор шуд, Ислом Махачев пас аз пирӯзӣ бар Ҷек Дела Мадалена бо қарорҳои якдилонаи даварон чемпиони нав дар вазни миёна шуд. баъд аз ҷанг маълум шуд ки кадом маблағҳоро варзишгарон гирифтаанд. тибқи маълумоти Спорти Салариес, Ислом Махачев барои ин ҷанг $3,332,000 ба даст овард. ҳоло маблағи умумии даромади ӯ дар тамоми карьерааш ба $14.5 миллион расид ва ин баландтарин нишондиҳандаи миёнаи варзишгарони рус аст. ҳарифаш Ҷек Дела Мадалена бошад, барои ҷанг $1,992,000 гирифт. турнири навбатии UFC 323 рӯзи 6 декабр баргузор мешавад. дар ҷанги асосӣ Пётр Ян аз Русия бо Мер Абдувалишвили аз Гурҷистон рӯбарӯ мешавад. дар як мусоҳиба паҳлавони тоҷик Муин Ғафуров дар бораи ояндаи дигар паҳлавони Тоҷикистон дар UFC Нурулло Алиев суҳбат кард. Муин гуфт ки Нурулло гӯштингири хеле қавӣ аст ва боистеъдод аст. ба гуфтаи ӯ ояндаи Нурулло хеле дурахшон аст ва агар ҳамин тавр кор кунад, як рӯз метавонад чемпион шавад. ин суханони Муин нишон медиҳад ки паҳлавонони Тоҷикистон ҳамеша ҳамдигарро дастгирӣ мекунанд ва барои муваффақияти ҳамватанонашон дар арсаи байналмилалӣ ифтихор доранд. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. хайр то видеоҳои навбатӣ.